хунукии Москва намерасид ки болои заре телефонам тамом кардай. Телефонам ку гирон намешава. Ва бу худам ома шавара заказ гирифтам намедон куҷо бояд барам бисупурам. Агар дахи хунукии шумо дар хеле проблемаҳо рӯбарӯ шуда бошед, ҳозир худо хоҳад ман шуморо раи ҳалша нишон медиҳам. Видеоро та охира тамошо кунед ва видеоро бошад дар бачакҳои курьер давом кунед. Рафтем инҷа. Ин ҳамун точкае ки шумо проблематонро ҳал мекунад курьерон ёки магазини реалфоне ки дар шаҳри Москва қарор дорад ва дар инҷа шумо метавонед ки ҳама намуди телефонҳои дар курьерро барои худтона инҷа харидорӣ кунед. Телефонҳое ки имина барои курьерон пештар биёед. Рафтем машин нишонтон метавонем як ба як. Хоб ниё кунед дӯстои азиз. Инҷа мисол телефонҳои имина барои курьерро кадом намуди телефонҳо ҳастанд. Телефонҳое ҳастанд ки инҷада батарейкашон 7000-6000 ва нисбатаи батарея ки процессори инорам бақувватанд дӯстони азиз. Мисол телефоне ки Power Neo 6 телефон недавно бромадага батарейкаш 7000 мача 20 зарядка 33 ватта дорад. Батарейкаш 7000 ва процессор боша MediaTek Helio G99 Ultra типа бигем ам бихелай. Ва яна шумо дидан то мумкин телефон чӣ хел дизайн дорад, чӣ хел фигураҳош қати мисолда. Камераи асосии телефон бошад. Камераи асосии дидан то мумкин аст ки камераи асосии телефон 5 мегапиксел ташкил мекунад ва телефон боша гирон мекунем. Шумо дар гирон карда тайёр карда мондагем бемалол дидан то мумкин аст. Ина марҳамат. Ина камераш медонем ва дар камера дидан то мумкин аст ки чӣ хел камера мега. Ина марҳамат камераи DxO яъне ки барои сёмка карданам бениҳоят нағзай ва бошад фронтальни камераи на ҳамаи телефон ки нархҳои телефонҳо бошад ай 15500 рубл яки ай 16000 рубл сар мешавад ҳамин херафтан мегирад. Ва инҷа телефони дигаримон ҳаста телефони Power 6 яъне ки Power Neo 6 яъне ки телефони буҷет нишбад ин бошад Power 6 яъне ки телефони камтар бошад средни ранги iPhone бошад iPhone 13 13 Pro 13 Pro Max ёки 16 16 Pro 16 Pro Max ана вазифаи биги ки 16 Pro Max Pro ра иҷро мекунад. Tecno Power 6 дӯстони азиз ина дидан то мумкин оперативкаи бошад 12 плюс 12 24 256 памят дорад ва телефон дидан то мумкин камераи асосиш 108 мегапиксел камераи фронталиш бошад 32 мегапиксел ташкил мекунад. Батарейкаи бошад 6000 мачай лекин 20 зарядкаи 70 ватта дорад. Ина марҳамат дидан то мумкин чӣ намуд дизайн дорад. Телефон квадратния худаш ва камераи асосиш чӣ хел гуфтам 108 мегапиксел аст. Ина марҳамат дидан то мумкин аст. Ина бу хел свечҳош ҳам аст. Мисол метавонед ки ин хел свечҳоша ритм намоне ин хел короче эффект битиад. Дидесен дӯстои азиз. Ин хел эффектро метиад. Ва камераи асосии телефон бошад ина марҳамат камераи асосии телефон гуфтем 108 мегапиксел аст. Дидан то мумкин аст. Ина камераи асосии телефон 108 мегапиксел ва бошад фронтальни телефон бошад 32 мегапиксел ташкил мекунад. Нархи телефон хато накунам ай чанд сом сар мешавад ино? ай 18000 ай 18500 18500 рубл сар мешавад ва телефони дигари мо бошад ки Tecno Power 6 Pro 5G. Tecno Power 6 Pro 5G дӯстои азиз дидан то мумкин 108 мегапиксел камера дорад. 32 мегапиксел фронтальни камераш, оперативкаш 12 плюс 12 256 ва процессори бошад Dimensity 6800 5G игровой процессор дорад. Яъне ки телефони игровой аст ва албатта 5G яъне ки 5G рам поддерживад мекунад. 20 зарядка яъне ки 70 ватта айшам 70 ватта. Ин телефон дидан то мумкин қариб ки ай телефон ягон чиз фарқ намекунад. Фақат ниё кунед. И бошад дута камера дорад, инҷа бошад се камера дорад, иш бошад спичкаш отдельный NFC конечно поддерживад мекунад. Ира мисол дидан то мумкин ритмои ира иваз карда мешавад. Ина марҳамат ира бу ниё кунед гирди камераи дигарашам гирон мешавад. Аиш гирон намешид. Ва ина марҳамат дидан то мумкин аст ҳар як қисма отдельно настрой кардан то мумкин аст. Ва камераи асосии ира гуфтем чӣ хеле аст 108 мегапиксел ва фронтальни камераш бошад гуфтем 32 мегапиксел ташкил мекунад. Берун ай телефонҳо бо дигар ҳамон телефонҳо ҳастанд дар ин магазин. Телефонҳое яъне ки арзон ҳам ҳастанд, телефонҳои ба нархҳои миёна ва телефонҳои премиум ҳам дар ҷо ёфта метавонед. Яъне ки телефонҳои S вариантҳо ва айфонҳо последни моделҳоро ёфта метавонед дар магазини Realphone. Витрина агар аҳамият дан хоҳед мисол дар ҷо якчанд телефонҳо уже аллакай бачаҳо гирифтан харидорӣ кардан, ҳозир худо хоҳад инҳоро заправка кардан мемонанд. ва барои харид кардани телефонҳо шумо метавонед ки дар рақамҳои экрамдагӣ муроҷиат кунед, шумо да адресҳоро мепартоянд. Агар ки адрес омодан хоҳед, адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленый. Магазин ҳамарӯза аз соати 9 соат то соати 10 бегара кор мекунад бе выходной. Ва тарафҳои Тоҷикистон доставка ҳам дорем, ва Россия ба ҳама шаҳроша метавонед ки ба почта Россия равонтон кунем. Барои заказ рақамҳо дар рӯи экран ҳамин рақамҳо муроҷиат мекунед. Албатта шумо да оператор оперативни ҷавоб метиҳад. Ногуфта намонад, ҳар як бардоре ки мисол дар шаҳри Москва қарор дорад, бояд билет дар кор, яъне ки авиакасса хизмати авиакасса дар кор. Ба ҳамин хотир мо шумо да пешниҳод мекунам авиакассаи Real Aviaро ки ба нархҳои дастрас шумо да билетҳоро пешниҳод мекунанд.
و شما میتونید که با اویاکاسا در رقم اکرامدگی 925 371 0388 زنگ زنین. اویاکاسیر باشد شما در خود خواهد نرخ‌های دسترس قطعی بلیط را یافته میتید و شما میتونید که به یگان خواطر پروازتان به انجام رسونید. مغازه ریالفون و کمپانی ریال اویا با شما فقط محصولات خوب و با صفت پیشنهاد میکنند. خدمت شما بود امیدجان و کمانده ریالفون. تا دیدار.